Салому алайкум, ҷаноби олӣ. Мо аз ноҳияи Фархор, зодаи ҷамоати Ватан, участкаи Кӯҳандиёр. Мо муддати аз 2008 ҳамин 12 дорем. Ман чорвокдорам. Муддати ина рӯзи 16-ам, 16-ам, рӯзи панҷшанбе, зиёда 440 мол доштум, ҷаноби олӣ. Ҳамаи ноҳияи Данғара омада бурданд. Бурданд. Мо рӯзи ҷамъа ба Душанбе рафтам, ягон чиз мара айфахоре гуфта моро дар назар нагирифтанд. Ман инами шава Душанбе омам, зиёда ягон идорода медурам, идорода медуроранд, ман мебуроранд. Ма та ноҳияи Фархорӣ, о куҷорам? Илтимос, куҷо бурам? 440 сар моли майдама бурданд. Муддат ҳашт нафар омада, молома пешпеш карда бурданд. Бо ки чӣ мекунем? Ноҳияи Фархорда, милисода мегум, ямай ноҳияи о майли, мамай ноҳияи Данғара, ман таваллудум ҷои Данғара. Неке охи чубай таъриф мекунам? Ман дигар намедонам чӣ кор кунам. Бародар, ҷаноби олӣ, илтимос мекунам, ки молои мара бар багардонанд. Ана ана чӣ кардагия? Нана намедонам, як Амриддин гуфтани будай, коркунои ҳаму зиёда ҳашт нафар омада, молои мара пешука карда бурданд. Ассалому алайкум, ҷаноби олӣ, не ки ба доди мо бирасем. Инаи уголовникҳои Данғара муддати 10 рӯз 10 нафар омада, моро амта агар ба қапу мекунам, мебурдам, маҳкам мекунам. Ман синну солум 76 дар рафтагиам. Ҷаноби олӣ, мо чӣ кор кунем? Ба доди мо бирасем. Рӯзи 2013 кампирм рафт, дар пешвози шумо рафт, дуроварданашид. Ман як суд мурдаша ёфтам, балнеса бурдум, милиса рафт, аммо арзон буна, бо милиса дигар дигар намедонам чӣ кор кунам. Охир ман ина сину солум ба ҷое расида, хай, намедонам охир чӣ кор кунам. Як ҷаноби олӣ, илтимос, хоҳиши ма ҳаме, ки ака гапҳои моро рад накунед. Моломра бурдиан, киштаестам. Ина телефон мекунад, ки молат мурд, у молат мурд. Моли фарбе беовуш мондан, мембара. Охи чӣ кор кунем? Моли фарбе. Ман ҳар сол дашти ҷум мерам, замин мехарам, мол мечаронам, ки ҳами зиндагӣ ма ҳаями мола чобрам. Ҷаноби олӣ, илтимос. Нақш як Нақшов Амруддин меган, ҳама аю метарсам, милисо аю метарсида. Инами участковое чӣ кардем? Ман майнояи Данғаи раем гуфта, атай ма дар фалон одам кор мекард. О ту милисаи бад ҳама хеле гап мезанӣ. Ҳозир раем пеши ҳама омадам, нашид шумо дар илтимос биромадам.